ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамшаҳрон, ҳамватанон. имрӯз мо дар радио мавҷҳои Америка, радиои Садои Самарқанд AM 860, имрӯз 18 октябри соли 2025, мо дар студияи Садои Самарқанд ман Далер Хамидов ва ҳакимака Раббинпур. Дӯстони азиз, мо шуморо ёд кардем Нуридида Тоҷи сар. дуруду салом дӯстон, шунавандагон ва бинандагони азиз, ба студияи мо хушомадон. Радиои Самарқанд, Садои Самарқанд, Филадельфия, Нуридида Тоҷи сар. Мо оғоз мекунем барномамро. дӯстони азиз, шумора ва барномаи имрӯзаи мо бахшида ба рӯзи Самарқанд аст. хабаратон ҳаст имрӯз 18 октябр, ҳар соли бо фармони раис ҷумҳурии Ӯзбекистон аз 1996 сол 18 октябр эълон карда шуд ки тамоми ҷаҳон рӯзи Самарқандро ҷашн гирад. ҳакимака, ин рӯз барои мо чӣ маънӣ дорад? Самарқанд ина як рамзи қабул кардан. ҳамту гифтам ба рӯзҳои Самарқанд бисёр, ҳамин идҳои миллӣ, меҳрибон буд, наврӯз, дигар анъанаҳои ва идҳои гузаштаамон инҷа пешвоз мекард, лекин ҳамин баъд аз ки ҷумҳурӣ мустақил шуд, ҳамин рӯза бо хости ҳокимияти шаҳри Самарқанд, дархости ҳокимияти Самарқанд, ҳамин рӯза акун ки тирамо аст ҳосил оно ки меҳрибон кади қариб баробар 18 як рамзи числоя гуфтанд ки ҳамин рӯзи Самарқанд. ҳар сол ҳаминамон дар хонадон, дар тарабхонаҳо баъзан ҷашн мегирем. мана имрӯзам ҷашн кида истодем, имрӯз барномаҳом барои ҳамин Самарқанд. мана ҳамин рӯзи таърихи сараш ба манам истодагӣ будам, ҳакимака. бале шаҳри Самарқанда 1996 сол ба худи президент раис ҷумҳур Ислом Каримов Самарқанда омада ҳайкали Амир Темура кишодагии рӯзашон орден додагӣ, ҳамрӯз Самарқанд шаҳраш ба ордени Амир Темура додану мана аз ҳамин рӯз сар карда 18 октябр ҳар сол рӯзи Самарқанд шуда ҷашн гирифта шавад. Фармон ба дастмонда доданд. ҳамрӯз дар шаҳри Самарқанд бисёр корҳои ободонӣ, сохтмонӣ, ҷомаи амалпӯшид, чандин объектҳои нав кишода шуд. ҳайкали Амир Темур, рамзҳои Самарқанд, гулу гулзор, рамзҳои Самарқанд, ҳамеша эътибор дода Самарқанд герби худашро дорад, рамзашро. барои ҳамон мана анамзанин ҳамон сол боза, мана ҳамин сол ана бинед ки 2025 сол чанд сол шудааст. ҳар соли мо гиҷо ки набошем, самарқандиён тамоми ҷаҳон ба ҳамин рӯза ҷашн гирифта омадем бо ифтихор ки мо аз Самарқанд ҳастем гуфта. ҳамун гербам ҳамон вақто пештар қабул кардан, ба фикрам улко буд. улко рассоми машҳури самарқандӣ ки шердорам бекор шердор намугад, рамзи Самарқанд, шербачакони Самарқандам дани мардум аст. ҳамина қабул кардан. ман ҳама ҷо монам Самарқандиён амрикам як герб аст, як рамзи Самарқанд. монам ҳамон аз герби Самарқанд як рамзаша гирифта, фақат қанати амрикоӣ чунки инҷа будаги монда барои Америка будаги мо ҳамин анҷумани Самарқандиёни Амрико гуфта ҳамин ташкилоти нодавлатии худро аз рӯйхат гузаштаги мо боям 2019 сол буд. мана чанд сол шуд? 7 сол. мана 6 сол шудааст ҳамон ташкилоти мо боям. ҳамон боз бисёр корҳои фарҳангӣ, савоб, фарҳангӣ, худшиносӣ, худшиносӣ, забон, иқтисодӣ пеш бурда истодем. аз имконатамон буда дархости мардум катӣ. дӯстони азиз, ҳамшаҳрон, мана ҳамин рӯз дар шаҳри Филаделфия бо ташаббуси ҷамъияти ватан ки шахсан Самарқандиёни Америка бо раиси ҷамъият ҷаноби Озод Солиев ва чандин фаъолони ҳамон ташкилот атрофи ки ҳамон Озод Солиев ба як иттиҳод шудагӣ, ҳамин рӯз дар шаҳри Филаделфия дар 7 тарабхонаи Филаделфияи самарқандиён ош пухта ба мардум ҳамон оша тақсим карда ба мардуми Филаделфия. гуногун назар аз кадом миллат, кадом ки миллат набошад, лекин якта ҳамин чиза гуфтане ки шумо мо фақат баҳс мекунем ҳамин дар радиои худамо. ҳамшаҳрони азиз, ҳакимака, якта чизаш ман ҳозир ҳайратомоз шуда монсем ки мон ҳамина ҳозир аз соати 11:30 сар карда як
тамошо када буромдем ҳоҷиё ресторан мӯи сафедо як дуо кадан ҳамун рестораноя медонед ми чӣ халқи моҳону дигар халқҳоя як фарқияташа шумо ба мегӯем ки бисёре ки ҳамин русӣ забоно американцо ҷамъ шудаги ҳамун ошба омадагида чунки унҷа ishda nima qiladi taqsim мекунанд бо дигар сабабаша ман фаҳмидамда ва ё ҳамин ҳаёти Филаделфия ҳаёти мардум сиёсӣ ҷамоавии корҳо ба чӣ навигароҳи шӯйсааст гиҷо ба чӣ хелен чорабиниҳо шӯйсааст гиҷо ба чӣ хелен маъракаҳо шӯйсааст ҳамина хонда диққат метиҳанд газетое мехонанд шабакаҳои иҷтимоӣ дида мебуранд фейсбук мегӯед телеграме ва ё хабардор аз мардуми моҳон нисбатан бисёр хабардортар ягонта одами моҳон барои одами моҳон ҳамна ташкил кардагӣ 7 тарабхона ҳозир ҳар якташа номбар мекунем шумо миннатдорӣ изҳор мекунед аз номи ҷамъият аз номи самарқандиёни Америка ватан ҳозир ҳаминаро гуфта мегузарем лекин ҳаминаш як қизиқ чиз шӯйсааст ки мардуми моҳон нест ошба камтарин чунки инҷа ино навиниста урусҳо ҳама тақсим карда ҳама хонааш ба ош мехӯраду вай мардум нопухтагӣ бамаза вай кута нибиён як ҳам ҳурмати хабар када ҳам барои ман сал дигар тарафашам дидам ки ҳамин одамои моҳон ҳамин шабакаҳои фейсбукӣ дигар телеграм ба инқадр даромада ҳамин сал медарон чизои бекора хабардорешон камтар аз ҳаёти иҷтимоӣ ҳамин Филаделфия ба шӯйсудагӣ ҳамин ҷамъиятҳо чӣ кор кайсен барои кӣ кайсен ҳамин рӯзи шаҳри Самарқанд манам баромада як худама ҳаминоба нишон тиҳам манам ҳаминоба мансуб будагема гуфтаги гап нест будагешон ба шукр албатта саломат бошанд мон гуногун аз миллат аз кадом кишвар омадагеш ва я позитсияи ҷамъиятиш ҳамин ба нигоҳ накарда барои ҳама бутун барои тамоми халқҳои Филаделфия ҳамина ташкил кардем дӯстони азиз ҳамшаҳрон мана ҳозир ман шумо номбар мекунам аз соати 11:30 то соати 1 мана ҳамзелин чорабинӣ оши самарқандӣ оши андиҷонӣ оши тошкандӣ оши водӣ ҳамеш пухта тайёр карда киё ташкил карданд ҳамин рӯз тарабхонаи Мароқанд соҳиби тарабхона Аминҷон ташаккури изҳор мекунем Аминҷон Ибрагимов ба баъд аз вай мо даромадем ба тарабхонаи Белаҷиё тӯйхонаи Белаҷиё сари Белаҷиё ба Зафаракем Маҳмудов ташаккури зиёд фарзандошон Далерҷон Дониёрҷон мана ҳамин ҳар сияшон ҳамина ташкил карда мардумба ош карда дойсен бепул ҳамшаҳрон бо як марта мегӯем ин барои савоб барое ки Самарқанда номаша бардоштанд барои бо аз инам зиёдтар шинос карданд баъд аз ин мо даромадем умедакем тарабхона умедака Мансуров мо як бародари азизамо номи дӯконашон ҳам Азизон дар дӯкони хӯроквории ҳалол дар шаҳри Филаделфия номаш Азизон мана ҳамунҷа ба ош пухта ош тақсим шӯйсааст то ҳола давом доистааст умедаки ма ғайр аз вай Plov House ва Kebab USA гуфтаги тарабхонаошон аст баъд аз вай баромада дӯстон фаъолони ҷамъият рафтанд ба ҳалол маркети ватан вай бародари дӯсти азизи мо Маҳмудҷон аз тоҷикистонӣ он касам худашона ҳамин моҳонба як наздик дида даври моҳон ба даромада ҳамин самарқандиёна ҳурматаш рӯзи Самарқанда барои ҷашн гирифтанд Маҳмудҷон аз Тоҷикистон дар ҳалол маркети ватан ҳамина ташкил карданд сипосгузорӣ мекунам баъд аз вай баромада дӯстон медарон ҳозир ба фуд маркети Аср Фарид Макем Ҳамроқулов ҳар якта чорабинӣ ҳар якта ид ҳар якта ҳамзалин маъракаҳо ташкил карда мистон хайриявӣ мана ҳамин Аср баъд аз Аср стейкхауси Сафран Алишер Хусайнов онҳоям ташкил кардагӣ онҳоям мана ошпазашон Санҷар 10 кило ош карда тақсим карсен мана мардуми Филаделфия ба баъд аз он мерафтагӣ ҷоямо ин тарабхонаи Самарқанд стейкхаус худи калонтарин ресторани президенти ҷамъияти ватан
Озод Солиев ва ресторани худашон калонтарин аввалин нахустин ресторани самарқандиёни дар шаҳри Филаделфияи Америка. бале Мана калонтарин ресторан мана онҳоям ташкил кардагӣ, албатта ҳам бо ташаббуси Озодака Солиев дар ресторани худашонам ва мардуми Филаделфия ош тақсим шудааст. Мана ҳозир ҳамин мон шумоба ҳамина нақл карда суҳбат кайсем, ҳамин ош тақсим шудааст. Анакун ҳакимака шумо худатон мана мӯи сафед одами як дуогӯй устоди ҳам момо ҳам устоз як ҳамин бачаҳо ба сипосгузорӣ карда рӯзи самарқандкати тамоми ҳамшаҳриён ҳамдиёрон ҷумҳурҳои ҳамсоя ҳаммиллатон он касоне ки ба қадри Самарқанд пойтахти ҳамаи Осиё баги ҳамин халқиятҳо буд, аслан тоҷики, ӯзбек ва дигар миллатҳо рӯзи Самарқандки табрик менамоям. ҳамеша шоду хуррам бошед, сарафрози мо гардед ки Самарқанд сайқали рӯи замин аст мебин. ман ҳамин сайқали Самарқанд ба шумо ҳамроҳ шуда дар сайтҳо дар расонаҳо навишта табрик кардетон чанда дӯстон аз дигар ҷумҳуриҳо. аз ҳаматон сипосгузорам. саломат бошедон. мо ҳам шумо ҳамеша тараннум мекунем ки Самарқанд маркази тоҷикияту дигар миллатҳо буданд. аз бирҳамон ҳама аз дигар ҷумҳурҳоям табрик кашем, биромда шеърҳо навишта табрик кардан. мо аз ҳаматон ихтихор мекунем. саломат бошедон. дӯстони азиз, мана аз ҳамин фурсат истифода бурда ҳакимака шумо рухсат метед мон ҳамун раиси ҷамъияти ватан ки Озод Солиев табрикашона гуфтанд, мон ҳамин дар эфири худамо ҳамирӯза шуморемо ҳамин табрика барои шумо мемонем. видеош наменамато, лекин овозаш барои шумо ҳамотон мебурад. мон микрофон ба наздиктар карда мемонем. мана ҳозир табрикоти президенти ҷамъияти ватани Филаделфия Озод Солиев. Ассалому алайкум ҳамшаҳрони азиз. Ман амирӯз Самарқандамоя рӯзаш байрам ҳамотона табрик мекунам. ҳамин шаҳрамо айнам зур айнам машҳур шавад. ҳама вақт ҳамин самарқандиёна сарашон баланд бошад, тинҷ бошанд, соғ бошанд, хонангоҳ шонда, аммо шонда соғ саломатӣ. ҳамотон соғу саломат бошедон, тинҷӣ хотирҷамӣ шавад. Самарқандамои осмонаш ҳама вақт кушодагӣ бошад, ҳама вақт тинҷӣ бошад. ҳамин қадр одамои зур бузурго гузаштагӣ ин шаҳр кади мон ҳама вақт фахрланӣ мекунем. ҳама вақт хурсанд мешем ки ҳамқалин шаҳр ба мон вояба расидагимон. ҳамин Самарқандамо ҳама вақт тинҷ бошад. саломат бошедон. раҳмат. ташаккур Озодҷон барои табрикатон. ташаккури зиёд акаи Озод барои табрикоти ба мардуми Самарқанди тамоми ҷаҳон. гӯем шуд мана эфири моро на ин ки дар Филаделфия тамошо мекунанд, мана охиранги эфири кардаги моя ҳар сафар мардуме ки тамошо кайсааст ҳакимака зиёд шуда рафтааст. ман ҳаминаш бипурсанд шуисем тамошо мекардагиҳо, лекин мана ҳамин худашона як эътиборошон лайк зер накарда тамошо мекардагиҳоя ҳазор гӯемам мешуд. лекин ман охиранги мо ғайри шовинизм гуфтаги шумораи моя эфира моя дар шабакаи YouTube 11000 кас тамошо кардагӣ. ин далолате ки гапои дуруста задем, мардум худашона реаксия карданд, фикрашона маълум карданд. анамзалин мон хурсанд шуда ин мо ба мотиватсия ҳамшаҳрон. ҳамин мотиватсия гифта мон аз инам зиёдтар мекунем ки мана ҳозир фикр накунетон мон шумона ягон каса партофта намондем. Америка бошемам якта нимта ҷоба намушдаги кора мон аҳаминҷаям карда метем. забони худамо ба, фарҳанги худамо ба, ҳуввияти худамо ба мана аҳаминҷа ташкил карда дар Амрико мон энг нахустин ва яккаю ягона радиои ба забони тоҷикӣ бисёртар ба лаҳҷаи самарқандӣ фаҳмо шавад гуфта. ба лаҳҷаи самарқандӣ забони айнӣ ки ҳама кас фаҳмисаст. моҳон ҳамин забони гузараги ягон кас нагӯсаст ки ту бутун лаҳҷаи омехта кардӣ. фикр мекунам хуб гап застем. камбудиҳо мешуд албатта аз рӯи имконият
ҳаракат кардем ки ҳама мардуми ё ки тоҷикон бошанд. Дӯстон, манам он аз ҳамин мотиватсия гирифта бо як дусе ҳозир ҳамин як проектҳои як бузурга тайёр кардем. Ман Ҳаким Аким, Сафарали ҳоҷӣ. Мана Сафарали ҳоҷӣ имрӯз нестанд дӯстон, вай сал камтар корашон биромадамон. Сафарали акая саломи худашона расонданд, гарму ҷӯшон. ҳамотон саломат бошед, саромат бошед ки табрикат мона барои ман ҳамшаҳриён аз номи Сафарали якам табрик мекунем ва ҳама сипос мекардам. ҳаким ака, бояд бо чӣ кор кунем ки мон мана ҳамин дар Амрико зиндагонӣ када мон самарқандӣ будагем оя барои нишон додан як исбот кардан намегӯям. ҳамтун мон бояд ягон стандарт аст ми одами самарқандӣ манама ин тавр шудагиш дар кор гуфтагӣ. маънии калимаи Самарқанд аз ривоятҳо мӯл дута шеър омда инҷа посбони шудагӣ барои ҳамин Самарқанд ё Самар омдагӣ сони ширини ва қанд. лекин ривояти дурусташ мана ҳазрат Сабоҳӣ олими худамо ва Ботур Валиходжаев, Ботурхон Валиходжаев он кас тадқиқ кардан вай кардан ки аз луғати санскритам дидагӣ маънии исмара суғриба канта қанд не канте шаҳр будагиш шаҳри ибодатгоҳ Байтулмуқаддас мегӯям ки ама муқаддас Макка мезанад шаҳри ибодатгоҳ дар ҳамон Афрасиёби кӯҳна ки муғулон омда вайрон кард. Вайронаҳош ҳаст. сони мана масҷиди Хоҷа Хизр Биби Хонум ибодатгоҳ будагӣ. баъд аз ки вайрон шудан боли вай бас масҷидҳоя сохтагӣ. ҳамон маънии калимаи Самарқанд яъне ибодатгоҳ шаҳре ки ҳама омда ҳамҷа намоз мехонад дар оташкада дар масҷид дар дигар ани калисои ҳозир русҳоям ани яҳудиҳоям ҳаст. вай анамахе шаҳри фути русия толерант мегӯянд таҳаммул мекардаги шаҳр ки ҳама барои марказ ҳамҷа будагӣ номашам барои ҳамин сайқали рӯи замин яъне намуна. инҷа бинед ҳамин чандин маротиба омда арабҳою муғулҳою искандари шаҳра тахта Самарқанд оташка аз як учқун аз як ҳамин шарора Самарқанд бо зинда шуд муброд. ин ҳама шаҳр намешуд. борҳо ҳама хел шуд. Самарқанд анамахел вақти тахтирсози миллат ба дар гузашта дигар гузашта ба ман ҳамин даври Исмоили Сомониём аввал Самарқанд пойтахт буд. сони баъд Бухоро ба кушта рафт. сони маънии Афрасиёб ба Афрасиёб омад ин хел шоҳ Самарқанд нагузашт. Афрасиёбам инҷа Самарқанд ба маъни додан хато аст. Афрасиёб аслош маънааст фарози оби сиёб. аммо шаҳри Афрасиёба нигоҳ кунед агар гирдогирд об будагӣ аламин фарози болои руди сиёб баланди бекувай як 7-8 метр. ман ҳамин аз бари ҳамин Самарқанд якумин шоири форсизабон тоҷикзабон Абулҳафси Суғди Самарқандӣ сони баъд аз ки араба омда вай кардан ба 200 сол гузаштама якумин шоири рӯдакии Самарқандӣ шоҳномаи саркаи дақиқии Самарқандӣ баъд 1000 миср наистаги дақиқи баъд Фирдавсӣ сар кардан. инҷа чӣ қадар шоиру нависандагон олимон аз олимои дин Абу Мансури Самарқандӣ аз Улуғбек Али Қушчӣ ситорашинос ин қадар олимон мана Тоҷикистон будам чӣ қадар олимон рафта унҷа кор кардан мӯътабаршон ҳамашона номбар кардан чанд та академикҳо 10 та академик гузаштаги аз Самарқанд ва чӣ қадар профессору муаллимон худам аммо кор рафта ҳамон ҳисоб тарафи хатлон қирғонтеба ҳамҷо дарс дода меомдаги манам хел Самарқанд бо омда меомдахтаги ҳамиҷа омда аз Кӯҳистон аз водии омда инҷа вай карда макони муаллимон ҳамтун анам хел Самарқанда ролаш манам хел ман ҳамҷа омдема ман ҳамҷа Самарқандиҳо саркан Америка ба вай корхона шуда кор карда тараннум карда манам ҷамъиятҳоя
همین سمرقند اول که شدم وایکده ҳаким ака ҳозир як гапи дурустро гуфтед ки ҳазорон сол боз Самарқанд ин толерантӣ будагӣ гуфта. Шаҳри تحمل толерантӣ. میکنه همه چیز Дилвасе гӯем ҳам шуд ҳамин гапа як намедонам чӣ хел када. دلواسه Дилвасе ки قبول میکنه مهمون قبول می‌کردگی. عمدگی چقدر ман ҳозир шумо ба ҳамина мегӯям ҳамшаҳрони азиз моҳон 1000% зидди ки шаҳри мо як миллат ё ки як динӣ шавад. Не, نبودی мо خیلی. Самарқанд ҳамин кати машҳур будем ки дар шаҳри Самарқанд ортодокс церквои православнии русо сета. همون دوری مصطفی نصرانی همونجا بودگی Насрониёи. Насрониёи پیش از Армания. اسلام کمتر کلیسای نصرانی‌ها ارمنی‌ها هستند. کریشنایی‌ها، شاهدان یهوه در سمرقند هست. کاتولیکو یا چرکو کاتولیکو، باپتیستو، پروتستانتو یک 7 یا که 8 کلیسای پروتستانتو در شهر سمرقند. غیر از وای باز چی؟ православие русо قریب 2000 سال شدگی من حاضر 2025 سال شود نصرانی دینش پیدا شدن با چندین سال نگذشته یکم کلیسای همونو سمرقند شده شدگی کوههای ургута کوههاش کوهستانش به همین چیزای یافتگی کی سببش چی تمامی جهان با ممکن و یا میسیونری کده گشتگی و همینجا با آرامش یافتگی بله همینجا با تینچ بوده سوختگی سمرقند اینجا толерант نی بوده بودگی خلقش برای همون زردشتیان مثال буддистоя яком ва ёш зардуштиён ин худам дини худам тангриён чӣ ки кадом ки дин набошад мана ҳозир шаҳри Самарқанд ба ҳамин байни динҳо ба ҳамин хелин баланси як тиллоя ёфтагӣ ки мисол як 28 масҷид бошад мондагӣ 28 дигар диноя ибодат мекардаги ҷойҳояшон калисою аломати ин чӣ калисою ибодатхонаю дигаю капеллаю кастелу ҳамеш ин аломати чӣ аломати ҳамин ки мардуми моҳон якдигариба нисбатан толерант якдигариба агар ҳамин маданияти шаҳра қабул кунад ваям ҳамин ба одати самарқандӣ ба ин одати самарқандӣ кунад якта самарқандӣ умуман ҳамин осиёи